ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар Хитой бозор қарор дорем. аз ин тараф Старый аэропорт ва дар ин тараф бошад мебелни. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, Колхози Россия. бисёр бад гап намезанем, рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ҳамаи ҳамин маҳалла битон кардагиа раҳош. то ман ҳамин ҷа битон мебошад, ман ҳамин минтақаям ба наздики асфальт карда мешавад дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ сарҳадаш аз мана ҳамин труба мебошад то мана ҳамин кунҷа дӯстони азиз, баъди мошини сафед то мана ҳамин кунҷа ҳамаи ҳамин ҳавлии фурӯшӣ мебошад. назди трансформатор ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ аз рӯи ҳуҷҷат 6 сотиқ мебошад, лекин дар ҳақиқат зиёдтар аст, тақрибан 7 сотиқ. дӯстони азиз, чӣ хеле мебинед ҳавлии кавн аст. марҳамат, ҳамаашро нишон медиҳем. дар ин ҷо сауна, ҷои массаж аст, ҳавз яъне бассейнам ҳаст дӯстони азиз. дар ин ҷо бошад ҷои дегдонхона, 3 та дегдон аст дӯстони азиз, 1 та тандур. дар ин ҷо дегдонхона, боз дуюм дари ҳавлӣ, дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона. дар ин ҷо меҳмонхона, яъне якум ҳуҷраи истиқоматӣ, 4 ҳуҷраи дигар ва ҳамом. дар ин ҷо ошхона, боз ҳуҷраи истиқоматӣ, дар боло 2 ҳуҷраи дигар ва дар ин боло боз 2 ҳуҷраи дигар дӯстони азиз. минтақаи хуб аст, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳаст, аз ҷумла садик, мактаб, назди заводи амирӣ ҷойгир аст. Колхози Россия, деҳаи Деҳқонобод, ноҳияи Фирдавсӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. қолино, пардао, шкафо, кондитсионер, люстра, ҳамааш меистад дӯстони азиз, бо ҳамаи чизу чорааш. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ ҳамом, ҷои истироҳат, ҷои массаж, вешалкао, ҷои либоси васкунӣ. дар ин ҷо бошад парилка, ҳамом. дар ин ҷо ҳавз, яъне бассейн ва ин ҷо бошад душ. бениҳоят ҳавлии хуб мебошад. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ коридори калон, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ҳуҷра ва ҳамом. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, гардероб. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматии ҳамин бино мебошад, лекин умумӣ агар гирем сеюм ҳуҷра. спални гарнитур дорад. ин дӯстони гиромӣ боз як ҳуҷраи дигар аст дӯстони азиз, яъне аз рӯи ҳисобмон чорум ҳуҷра мешавад ва ин панҷум ҳуҷра. дар ин ҷо бошад ҳамом. ин ҷо дӯстони гиромӣ бисетка, дар он ҷо кат, дар ин ҷо бошад бисетка, ҷои истироҳат. ошхона дӯстони гиромӣ тёпли пол кардагиан, ҳамаи хонаҳои полошон ламинат мебошад. кухни гарнитур, яхдон, уголок, ҳамааш меистад дӯстони азиз. дар ин ҷо боз телевизорам ҳаст. ин шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо дӯстони азиз боз 2 ҳуҷраи дигар.
чойлоби ангур ва ҳамаи дарахтҳо мевадиҳанда мебошанд. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ як площадкаи калон аст. барои гузарондани тӯю маъракаҳо беҳтарин мебошад дӯстони азиз. лекин шумо метавонед ин площадкаро ба ду ҳуҷраву ҳоҷатхонаву ҳаммом тақсим кунед дӯстони азиз. яъне ман ҳамихел маҳкамаш мекунед. дар он ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом мешавад, махсус труба ҳаст. ва дӯстони азиз дута ҳуҷраи 6x4 мешавад дар ин ҷо. дар умум 10 дар хона дорад ҳавлӣ. нархи ҳавлӣ бошад $180,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, барқ ва об ҳама вақта, ҳуҷҷатҳои хона 100% мебошад ва хона алишам мешавад. чӣ намуд вариантҳои алиш аст дӯстони азиз? ё ин ки ду хонага болои пул, ё ин ки се хонага болои пул, ё ин ки ҳам ду хонага ҳам се хонага болои пул қабул мекунанд дӯстони азиз, ё ин ки нақдӣ фурӯхта мешавад. яъне ҳам варианти алишам аст, ҳам варианти ба пурраги нақдӣ. дар ин ҷо дӯстони азиз як ошхона анаҳа ва ин дуюм дари ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз. ҳавлӣ 4 камера дорад. мана ҳамин камераи ҳавлӣ мебошад. 4 камера. чӣ хеле ки гуфтем? ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлӣ хуб мебошад. ҳавлии калон бо шароитҳои беҳтарин дар минтақаи хуб ноҳияи Фирдавсӣ мебошад. наздикии шӯъбаи ВКД-и ноҳияи Фирдавсӣ, яъне отдели Фирдавсӣ, ва ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. бо ҳамаи чизу чорааш мехарен, медурену зиндагӣ мекунен. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 97145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.